салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшӣ мебошад ки иншааллоҳ ба шумо маҳвол мешавад. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. яке мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2013, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат. дар имҷосҳои мошин гуфтааст Corolla 3 дар ҳолати хуб аст, 10 моҳ ҳуҷҷат дорад. харидори аниқ занг занед, нархша камтар арзон мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 115 000 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 779 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 50 00 54. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дая мошини фурӯшимои ВАЗ 2114 мебошад ки соли бароришаш 2006, объеми мотори 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика. дар имҷосҳои мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор инжектора муомила ҳам дорад. мошин беҳтаринай карочӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 18 000 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 122 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 005 11 55 48. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшимои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педашаш механика. дар имҷосҳои мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 баллон нав, ходовои нав, гази евро 4 дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45 000 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 305 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 920 28 63. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшимои BMW 5 Series мебошад ки соли бароришаш 2000, объеми мотор 2.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педашаш автомат. дар имҷосҳои мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. харидори аниқ бошед, занг занед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 49 000 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 332 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 968 00 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшимои Hyundai Sonata мебошад ки соли бароришаш 2011, объеми мотор 2, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педашаш автомат. дар имҷосҳои мошин гуфтааст срочно мошини фурӯшӣ, мошин созай, ҳама ҷош садай, бефоида. занг назанед. агар харидор бошед баъд занг занед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 88 000 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 596 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 008 80 08 15. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педашаш механика. дар имҷосҳои мошин гуфтааст срочно фурӯхта мешавад. айбош мотор калсават кардан дар корай, боз арзон ҳам мешавад. мотор 1.6 простой. қарор дорад ин мошин дар Бобоҷон Ғафуров. нархи мошин 22 000 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 149 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 99 03 02. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшимои Mercedes Benz E-Class мебошад ки соли бароришаш 2003, объеми мотор 3.2, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат. дар имҷосҳои мошин гуфтааст срочно 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. на панава, ягон ҷои задагӣ харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 75 000 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 508 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 948 03 03 03. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی موپل استرا اف می باشد که سالی بروریشش 1992 ابیوم موتور 1.6 سوزشوریش بنزین کاروبکا پیداشش مکانیک در اینجا صاحب ماشین است. سراشنا ماشین فروشی ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. به کمبودیای واریانتی علیش هم هست. قرار دارد این ماشین در یووان. نرخ ماشین 21000 سومانی. بروبلیوزی را گردانیم 142,000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 37 12 19 92. معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.